дар идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор ва пешгирии далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд ва ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон ду ҳолати қонунвайронкунӣ дар ин самт ошкор карда шуд. дар натиҷаи санҷиши гурӯҳи корӣ қитъаҳои замини ғасб гардида ба таври қонунӣ ба ҳолати аввала баргардонида ва ба мувозинати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ гузаронида шуданд. чунончи дар натиҷаи гузарондани санҷиши прокурорӣ муайян карда шуд ки гурӯҳи сокинони ҷамоати деҳоти Раҷаб Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом аз ҷумла Отабеков Ҳамдам ва дигарон ҷамъ 5 нафар масоҳати 0,16 гектар қитъаи замини ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 шаҳри Конибодомро худсарона ғасб намуда дар он иншоотҳои ёрирасони хусусӣ бунёд намуда мавриди истифода қарор дода буданд. ман 2000 сол 4 сотиқ замини мактаб ва мағоза сохта будам. то ҳамин сола истифода бурдам. ҳамчун магазин, замини мактаб буданд. заминҳои мактабро бо аз дигар гардонда додем. тавре ки гурӯҳи корӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 муайян намуд, аз миқдори умумии заминҳои ин муассиса 16 сотиқ аз тарафи шаҳрвандони алоҳидаи истиқоматкунандаи ҳамин деҳа ғасб карда шуда, ҳамчун заминҳои ёрирасон истифода карда шуда буданд. дар натиҷаи корбарии гурӯҳи корӣ ҳамин заминҳо ба тавозуни муассиса баргардонда шуданд. дар асоси эътирози прокуратураи шаҳри Конибодом қарор ва дигар ҳуҷҷатҳои вобаста ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин ва иншооти соҳаи маориф бекор карда шуда. масоҳати 0,16 гектар қитъаи замине ки аз тарафи сокинони ҷамоати деҳоти Раҷаб Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом худсарона ғасб гардида буд ба мувозинати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 баргардонида шуд. ҳои замини марказҳои хизматрасонӣ бинобар ғайриқонунӣ буданаш дар асоси эътирозҳои прокурори шаҳри Конибодом қарорҳош бекор карда шуда, заминҳо ба ҳолати аввал ва тавозуни мактаб баргардонида шуда. санҷиш муайян намуд ки дар муассисаи таҳсилоти рақами 11 ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоев зиёда аз 0,16 га қитъаи замини муассиса ба шаҳрвандон дар асоси қарорҳои қаблии раисони шаҳр ҷудо гардида дар онҳо хонаҳои истиқоматӣ ва мағозаҳо сохтмон карда шуданд. аз ҷониби прокуратураи шаҳри Конибодом эътироз оварда шуда, қитъаи замин пурра ба ҳолати аввала ва ба мувозинаи муассисаи таҳсилотии рақами 11 баргардонида шуд. ҳамзамон далели дигари худсарона ғасб намудани қитъаи замини ҳудуди муассисаи соҳаи маориф дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон аз тарафи гурӯҳи корӣ ошкор карда шуд. чунончи сокини ҷамоати деҳоти Гарди Гулмуродови ноҳияи Дӯстӣ Насриддинов Шаҳриддин аз соли 2015 инҷониб қитъаи замини ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 13 ноҳияро дар масоҳати 0,3 гектар ғайриқонунӣ ба соҳибияти худ дароварда дар он иншооти ёрирасон аз ҷумла мағозаи хӯрокворӣ бунёд намуда мавриди истифода қарор дода буд. дар ҳудуди муассиса соли 2008 аз тарафи шаҳрванди деҳаи Тӯсинода Насриддинов Шаҳриддин мағозаи тиҷоратӣ сохта ва амал мекард. мағоза ғайриқонунӣ сохта шуда. бинобар ин бо фармони раиси ноҳия ҳудуди мағоза ба ҳолати аввала баргардонда шуд. аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Дӯстӣ дар самти истифодаи ғайриқонунии қитъаҳои замини назди муассисаҳои соҳаи маориф амру эътироз бароварда шуда ба унвони роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дӯстӣ ирсол карда шудааст. дар натиҷа бо қарорҳои раиси ноҳияи Дӯстӣ қитъаҳои замини худсарона ва ғайриқонунӣ ғасб гардида ба ҳолати аввала баргардонида шуда ба мувозинати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия гузаронида шуд. бо натиҷаи санҷишҳои прокурорӣ 5 ҳолати қонунвайронкуниҳо дар ин самт ошкор буданд. 3 эътирози прокурорӣ оварда шуд ва қарорҳо бекор карда шуданд. инчунин 0,30 га қитъаҳои замини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маорифи ноҳияи Дӯстӣ ба ҳолати аввала баргардонда шуданд. фаъолияти муштараки кормандони мақомоти прокуратура ва сохторҳои дахлдори давлатӣ дар ин самт идома дошта, шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд, ихтиёран бояд онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол кирдори ғайриқонунии онҳо дер ё зуд ошкор ва нисбаташон чораҳои қатъӣ андешида мешавад.